дар маҳаллаи Чухт Хоруғи шаҳри Хоруғи вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон дар остонаи таҷлили 26-умин солгарди Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ду майдончаи муосири варзишӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар дораи амалисозии лоиҳаи муштараки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо шарикони ҳамкор дар бораи мусоидат ба солҳособод тавассути сохтмони инфраструктураи муҳим дар шаҳри Хоруғ дар маҳаллаи Чухт Хоруғи ҷамоати шаҳраки ба номи Шириншоҳ Шоҳ Темур ду майдончаи варзишӣ бо майдончаи хурди бозӣ барои кӯдакон мавриди истифода қарор гирифт. Дар маросими ифтитоҳии иншооти варзишӣ раиси вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов шарикони рушд аз Иттиҳоди Аврупо дар Тоҷикистон ширкат варзиданд. Дар ҳамкорӣ бо шарикони ҳамкор дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хоруғ 6 майдончаи варзишӣ бо маблағи 872 000 сомонӣ бунёд шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. Корҳои сохтмонӣ дар ин майдончаи бозӣ ва дилхушӣ барои кӯдакон як ширкати сохтмонии маҳаллӣ маҳсуб ба Помир Энергосервис ба уҳда дошта, сохтмони он аз моҳи майи соли равон оғоз шуда нимаи дуюми моҳи август пурра ба итмом расид. Дар маҳаллаи Чухт Хоруғ ин нахустин майдончаи варзишӣ дониста мешавад, ки барои бозии футбол, волейбол ва ҳамчунин машғулиятҳои кӯдакони ин маҳал рӯй кор омад. Роҳбарияти вилоят аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят миннатдории самимии худро барои дастгирии ҷавонону наврасон ва дастандаркорони ин лоиҳа баён намуда таъкид доштанд, ки ин қишри ҷомеа ҳамеша дар мадди назари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, бунёди ин иншоот барои муҳайё намудани шароиту имконият ва ҷалби ҷавонон ба ташаккули тарзи ҳаёти солим мусоидат менамояд. Таъкид гардид, ки бо дастгирии пайвастаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Хоруғ 3 майдончаи варзишӣ барои бозии футбол ва ҳамчунин 3 майдончаи дигар бо дастури бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри Хоруғ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. Имрӯзҳо дар майдончаҳои варзишӣ шумораи наврасону ҷавонон ба машғулиятҳои бадан афзуда, метавон гуфт, ки аз миёни онҳо беҳтарин варзишкорони номовар ба воя расад. Шарикони рушд зимни баромад миннатдории бепоёни худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ҷиҳати амалӣ намудани фаъолиятҳои муштараке дар самти паст кардани хавфи офатҳои табиӣ равона шуданд ироа намуданд. дар маҳаллаи мазкур ҳамчунин дар ҳамшафати муассисаи таъсисоти миёнаи умуми рақами 9 шаҳри Хоруғ чунин иншооти варзишӣ мавриди истифодаи сокинони маҳаллаи Чухт Хоруғ қарор гирифта, дар маросими ба истифода супордани ин майдончаҳои варзишӣ роҳбарияти вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон ва ҳайати ҳамроҳонаш иштирок намуда аз тарафи бошандагон бо созу суруд ва дилгармӣ беандоза истиқбол гирифта шуданд. Варзишгарони ҳар ду майдончаи варзишӣ бо тӯҳфаҳои хотиравии барномаи ҷонибдории инкишофи манотиқи Кӯҳистон қадрдонӣ гардиданд. Дар чорабинии расмӣ роҳбарияти вилоят аз таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сиёсати варзишпаронаи давлату ҳукумат ёдоварӣ намуда қайд дошт, ки маҳз тавассути ин ташаббуси дурбинона имконият фароҳам шудааст, ки шарикони рушд имрӯз дар рушду нумӯи соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи вилоят саҳмгузорӣ намоянд. маҳз ҳамин аст, ки дар ҳудуди вилоят дар баробари дигар иншооти муҳим ба бунёд ва навсозии толору майдончаҳои варзишӣ диққати ҷиддӣ дода шуда, дар остонаи ҷашни 30-юми солгарди истиқлоли кишвар боз чунин майдончаҳои муосир сохта мавриди истифодаи ҷавонону наврасони шаҳри Хоруғ қарор хоҳанд гирифт.